صبح خیر مردم شریف تاجیکستان نام من ایوب امیدوارم خوب هستین دینا بعد ефірмон як назати терористи запрещено дар Российской Федерации дар Ҷумҳурии Тоҷикистон занг мезанад. Исоқов Айюб мехоҳем қаттит як 4-5 минут я 3-4 нафар шидагим суҳбат кунем, видеото тамошо кардем. Мегӯям чӣ ба эфир надоромадем, қариб 1 соати 40 минут эфир додам. Не, мо обуру дорем мегам. ҳамватанони азиз, ман холӣ мекардам ки назатиёи террористҳои запрещено ва группаи бисёри экстремистҳо кончине. Яке бо иё мега ки мо обуру дорем. Абдуллои Нурӣ Қувватов обуру надошта. бовар мекунед? Кончине буда. 3-4 шакали дигааш мебурам мегам ман назатии террорист ҳастам, запрещено ҳастам, мо обуру дорем. 15 сол мегам ман мадраса хондагиям. Не ки ман дастгирӣ мекунам Кабирира, Муҳаммад Иқболи Гадора. Мегӯм гӯш кун ки эсан гап занед. Тахта мард ҳисоб мекунӣ мега Исоқов Айюб. 15 сол мадраса хондагӣ чӣ саволо метавонад гӯш кунед. Мегӯм ман мардошам. Хай гуфта намешавад. Мегӯм тупой, бё тупоит ҳисоб натӣ як бор дига гап зан. Қати мо хушрӯ гап зан, мо олимои ислом ҳастем. Мегӯм гап зан, ёмайё, гап зан мегӯм. То ҳар рӯз биромада устода. Кия устодат мегӯм? То наза хай биё гӯш кун. Кия устода? Кабирира ту криса гуфтеси, Муҳаммад Иқбол ҳар рӯз гадо гуфтеси, чӯрбанош гуфтеси. Мегӯм ман ура не только гадову чӯрбан, ура ман козёлош гуфтесам. Ӯ як козёл одам. Чёртика. Мегӯм чёртика, чёртик мегам. Дальше мегӯм гап зан, давай. Давайш мегӯм. Ту ай худо наметарсӣ? Ту кофир шидӣ. Ана ман дига хаб кардан натонистам. Мегӯм далбаё. Ҳамун гапое ки Иқболи Муса биромада зани тоҷика пас задисай, неми ту хондагӣ 15 сол мадраса. Чӣ гуфтанӣ? Хапай. Ланг як ҳайвон дига биромад гӯ охири эфирда. Ту мегӯяд ҳар гап гуфтеси, мемонам Иқбол зани тоҷика пас задисай. Хапай. Ман мега нашунавидам мегам. Анаму далбаёб шани, не 3-4 далбаёби дигае ки мега мо мадраса хондагӣ. Ба фикрам ё ҳамаш як ҷо буданд. Мо мега шинавагӣ нестем. Сраза нобукоӣ кардам мондамаш. Мегӯм на гӯш киси? Мега фотошопай. Мегӯм ягон бор Иқболи Гадо зани тоҷика пас задагӣ нестай? Хапан мега мо шинавдагӣ нестем мега. Мегӯ чанд қашид Иқбола шумо мешиносед Иқболи чумора? Мо мега пастани қадиш алоқаем. Ҳар видеоша дастгирӣ мекунем, комментария хуб, лайк мемонем. Мегӯм ай гапои аму, хорошо мегӯм ай гапои аму задисай. Шумо розӣ ҳастед? Хапа. Мегӯм шумо розӣ ҳастед? Мега мо чанд бор Кабирра гуфтем ки хай кам таракат бисёр ҷоҳода Иқбол не то гап мезанад. Мегӯм Иқбол нагӯ, Иқболи чумо бугӯ. Мега гӯш намекунад. Мегӯм конечно проститутка охи кира гӯш кардаги буд. Мегӯм чӣ мехоҳед ай ман? Ту мега кофир шидӣ. Ман кофир шидам мегӯм? Ба кадом гапо мегӯм кофир шидам? Ту олимои ислома, ту ҳар гап гуфтеси. Олимои ислома. Чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман сраза киштам. Ман қатъи далбаёбо гап задан наметавонам дига. Олимои ислома. Исо гӯш кунед. Назатиёи террористҳои запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. И группа бисёри экстремистҳо шумо ҳам гӯш кунед хушвақт. Ба 2-3 шакали дигае ки
иштагин дар мусрикҳои европейскиё лавкаҷалаву бини шикастагӣ шояд мана гӯш кунед. Агар ҳамин шумо худтона олими ислом мегирин, намедонам савоба мегирин, ба гуфтаи бародарои урус хеле понятно. Шояд гӯш кунед мара. Ман шуморо туфтон кардем, мефаҳмед? Глубоко туфтон кардем. Намтари олим ислома нахе туф кардагӣ понқати шакидагиам. Мефаҳмед? Ман шуморо истифодатон мебарам. ҳаромзодо. иқболи гадо. Истарикора наброр. Ба худо як сарм то мехӯрад запсшон мекунам, шармдатон мекунам. Маълумам гап мезанам, қори чӣ хела, қори маълума уже сразу. Мегум бародаро мегум шумо хондагин. Лохай мегум. Ура расидагиям мегум. У занакай. Мега иш да кори чия мега. Мегум да ислом чӣ гуфтагӣ ҳастанд? Иш мега у худаш ҷавоб медиҳад. Дӯстони азиз, на самом деле калагӣ бинад чупок нели давно уже иқбола. Олимо мега у чӣ кор кардагӣ худаш ҷавоб медиҳад. 100% росте гапо. 100%. Итари далбаёбон беҳад бисёр ҳар рӯз занг мезанад. ҳар рӯз иқбол. ҳар рӯз ҳамин рӯз ба рӯз ҳамин 2-3% ҳамин ҷамъш кесам. Уже 98% дар як сола 9 моҳ ҳамин одамои худо гуфтестанд ки чумои тара калагиям. Ҳамин рӯз 95% буд. Бо 3% гуфтанд ки хай у ҷавонӣ шуда буд. Ой насиб бошад бирам пеши домулои Карим бирам. Аммо ҳамка 2% мо дага 100% ба ҳаме биро мегӯ ки иқбол то задни худ рафтагӣ. 100% кунем аҷоибот мешавад. Баъд бо кинои ҳаёти талхи Муҳаммад Иқболи гадо рамонем. қисми 1, қисми 2, қисми 3 аҷоибот мешавад. Чумо ҳар хел чумора набурор қатима. Иқбол ҳар хел чумора набурор қатима. Кабирира бубурор. Ман бисёр саволо дорам. Ай миллионҳо долларо, ай пулои мардум. Де чӣ буромаде қори порира бировардеси? Qorии ки розие ки ту задди худ додагӣ.